Ассалому алайкум ака, аз он раҳмати калон ина даставкаро гирифтем ай канали Якай Сафархон ТВ. Раҳмат, даставка дар ноҳияи Қабудиён омадак. Хуб, барори кор ака. салому алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз, ва ҳар ки ҷое бошед худованд аввал нигаҳбонтон бошад. Дар навори имрӯзаи мо чистовои ремонт абои задагии ҳамин хонара тарзи коркардаш руст гап несте, камтар сабабҳо тарзи коркардашан надорем наворша ва нигоҳ кунед абои япони задем тамом кем, пилнисои поёна задем, розеткара қай коробкаи сетага ҳама, магнитои боло ҳама тайёре бародарон. ва касоне ки мехоҳед намхе ремонт кардан метавонед дар ватсапи мо бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва бисёриёт мепурсем ки ҳамин абои ай угл сар кунем ва ай байни девор сар кунем ва ки ҷо сар кунем. Бародарон нигоҳ кунед углда чӣ хел омадаги абои мо. Угл мақсад охирон стик угл поворот гаштаги охирон анами ҷанбаз шидаги абои мо ва ай угли и тараф мо сар кардагием абоя бародарон. ина ҳозир нишон метавонам дар навор и угли охирон шуда дар ҷанбаз шидаги ва нигоҳ кунед мо ай угл 5 сантиметр мондагием, ина стик метова 5 сантиметр мондагием бародарон. ина нигоҳ кунед дастга ишон метавам 5 сантиметр мондем, баъдан абоя сар кардем ҳамин тараф задем то хурдем омем и углда ҷанбазш кунем, стика дар угл дар дайин дар бировардем ва нигоҳ кунед стикора вообще хид наметавонед, наметавонад стикоша ҳамина нигоҳ кунед. ва бисёриён мефтанд ки чӣ хел кунем дар ҳамин тарзи коркардша бифаҳмем. Бародарон каналда медорем, ҳама касо дастгирӣ мекунем, лайкора мемонем ва тарзи коркарди парашро тамошо мекунем ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи моро.